ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб ва ҳамватанони азиз. хуш омадед боз ба канали мошинҳои фурӯшӣ. дӯстои азиз, дар навори имрӯза мо якчанд намудҳои мошинҳои арзонро баҳри шумо пешкаш менамоем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар ба шумо чунин намудҳои мошинҳо лозим бошад, ҳатман дар комментария муроҷиат намоед. бародарҷонои ман, шумо хона, мошин ё ягон лавозимон дигар доред, мехоҳед реклама кунед, пас метавонед дар ватсайт мо муроҷиат кунед. дӯстои ман, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ҳамун лайка баҷихем бародаро. навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. дӯстои азиз, мошини якми мо ваз 2110 мебошад. соли барорӣ 6/2004. мотор объёмаш бошад 1.7, сӯзишвориш бензин газ мебошад. бародарои ман, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 19000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 116000 рубли рус мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кайгай мошин молодёжник кайгай фагай хайзанг занен бо ягончи муомила мекунем. рақамҳои соҳиби мошин дар экрани ҳар яки мо шумо мебошад. бародарои азиз, занг занен маълумоти бештарро аз худи соҳиби мошин бо пайдо кунед. дӯстои ман, хуб дӯстои азиз, якчанд бародарое ки дар зери комментария мерседес гуфта буданд, ина бародаро мерседес соли барорӣ 6995, мотор объёмиш 1.8, сӯзишвориш бензин газ мебошад. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техника, айни ҳол дар иста равшан ҷойгир мебошад. бародаро, нархиш 40000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 245000 рубли русӣ мешавад. дар инҷа соҳиби мошин бародаро қайд кайгай занг занем бо ягончи муомила мекунем. дигар ягон маълумоти бештаре барои мо додагӣ нестанд. хуб дӯстои азиз, боз мошини навбатӣ Opel Astra G мебошад. соли барорӣ 6998. мотор объёмаш бошад 1.6, сӯзишвориш танҳо бензин мебошад, газ задидагӣ нестай. бародаро, коробка передача бошад механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 40000 сомон ба рубли имрӯза гардонем 245000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кайгай состояниш зури бадай, бензини холи, ходовоё мотор 100%, ягон камбудӣ надора гуфтагай. хуб ҳамватанони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастед, ҳатман лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. дӯстои ман, мошини навбатии ваз 2199 мебошад. соли бароришаш 1998, мотор объёмаш бошад 1.5, сӯзишвориш бензини танҳо мебошад. коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ, айни ҳол дар шаҳри хуҷанд ҷойгир мебошад. нархиш 11000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 67000 рубли русӣ мебошад. дӯстои ман, дар инҷа соҳиби мошин қайд кайгай ки аз соати 9 то соати 21 занг мезанем. харидори аниқ занг мезанем. хуб дӯстои азиз, дар инҷа як мошини дига мо мондагием ки беҳад ранги ки картинкай бадахай хитон бинем. бародаро, ваз 2101, соли барорӣ 1974, мотор объёмаш бошад 1.1, сӯзишвориш бензин. дӯстои ман, коробка передача механика. мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техникӣ. хайра чанд қимат таъриф кунам бо камай. бародаро, хитони дестен чи хелай, айни ҳол дар шаҳри душанбе ҷойгир мебошад. нархиш 20000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 122000 рубли русӣ мебошад. дӯстои соҳиби мошин дар инҷа қайд кайгай ягон майда пусидагӣ надора, задагӣ надора, ҳама чизиш раднои айхчаи мошин дар шаҳр гастесай, яксола ҳуҷҷат дора уфтагай. ради интерес илтимос занг назанед, ганда сум дар кор афтагай. харидори конкретна занг мезана бо чақчақ мекунем. хуб дӯстои ман, якчанд бародарое ки дар зери комментария сидан хоҳиш карданд,
бародари азиз, мошина соли барориш 1993 мебошад. мотор объёмаш 1.6 сӯзишвориш бензин плюс газ мебошад. дӯстои ман, коробка передача бошад. механика мошин қарор дорад дар ҳолати хуби техника, айни ҳол дар айни ҷойгир мебошад. нархиш 27 000 сомонӣ ба рубли имрӯза гардонем 165 000 рубли рӯзчӣ мебошад. бародари мо дар ҷа соҳиби мошин ягон маълумоти бештар дига барои мо додагӣ нестанд. занг бизанед, маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин пайдо кунед. боқӣ монда хонободу сарбаланд бошед.